Короче, вид на жительство. Кадме 3 сол пеш ҳеч надорад, ЗАГС дорад. Ҳеч бе ҳеч. Бе ҳеч. ЗАГСи чӣ? ЗАГСи России. Овай ЗАГСи России бошад инҷа. Агар коғази ЗАГСи России дошта бошам, агар ягон чи надошта бошам, ман да авиакасса пурсидам, хеле гуфтам. 3 сола ягон рола бозӣ намекунам. Ман 3 сола дорам. Просто ЗАГС доштум дар инҷа. Хоб, ЗАГСи биаҷа страницаи сурат шайку, уҷара сурат мегирад, ҷои фамилияи меаша, пропискаша, баъд печати ЗАГСайку, вай ҳам бева сурат гирим, мана ба WhatsApp рӯй кардам, ман ба ҳамҷа бировардам. Шудам, копиёшон бошад, тамом, ягонам паспорт. Паспорт. Паспорти тоҷикӣ. Ана қоғази ЗАГСа рафти, билета нишон додед, дар нишон додед? Дар ҷои билетхарӣ мерай ку, авиакасса медрои. Аввал документата пул мебинам, баъд ту билет мефурӯшӣ. Авиакасса якҷо? Любой ҷо, зелёный ма аз зелёный. Аз бозор. Чанд пул гирифтед? 4635 сомон. О, бача. Ҳам қоғази ЗАГС дорӣ, 3 сола фоида надорад. Ҳеч напурсидам. Ман дар инҷа основание какое у тебя? Ну, заключение брака. Дидиш? Это копия паспорта. Паспорт, паспорт я просил. Они как паспорт дают? Копия есть. Туда надо паспорт, говорит, ҷои ЗАГСа дид, печат мезади, вая дид, пропискаи ҳамун духтара дид, ҳамаша буд, документҳо проекта овард, дод, приезжай. ЗАГС билети дод, гирифта омадед? Не, уҷа Тоҷикистон ман гуфтам, ки гӯш кар, кая бача буд. Гуфтам, ки ман яке ҳози ман бира, мана бигардон. Гуфт, ки ман тра просто билет намефурӯшам, дата биёр, ман документҳои тра бинам, ку ту метунӣ рафта ё не. Гу ягон основания дорӣ? Гуфтам, 3 сола дорам. Гуфт, 3 сола рола бозӣ на, фақат вид на жительство. 5 сола мекунам? 5 сола прямо ҳеч дар кор не. Тоҷикистон вай ҷо. О, ин ранги паспорт саб семи ҳам хеле метунам омада. Гуфтам, хеле 3 сола дорам. Гуфт, намешавад. Гуфтам, чи основания будам? Гуфт, ЗАГС дошта бошам. Гуфтам, ЗАГС дорам. Он хоҳай ЗАГСа бигӣ, ман дар телефон дар сурат гирифт, роис кард дар WhatsApp. Ауҷа бировардамаш. Коғаз шоорум, да билет нишон додам да ауҷа. Вай гуфт, ки бо ауҷа заявление менависӣ, ки обратно пулта наметиҳанд авиакасса. О. Ай, короче, ҳам вара дидам, дар аэропорти худму, дар аэропорти худму проверка мекунам. Баъд як хел я варианта дидӣ, коғази духтар лечение омадааст, чӣ омадааст? Я бача қати мо буд, коғаз қати омад аэропорт ку, ҳамун кира занг задам, ҳамун клиникара. Ана мана ҳами зани раси ма накун дар ЗАГС, ма ҳамина аэропорт занг задан. Қачига ма ина ҳамаша пушондам, аиҷа 10 000 додам, ки агар зангтам задан ё яке, ака ма зангзанӣ фикр набуд, яке агар дар он территория участковый мепурсад, на самом деле, чтобы ҳам кадме агар ЗАГСам дошта бошад, даҳани и занша аввал диҷаз қиса хунданша биреза, ки чтобы ин була, ки о, мо ҳам зиндагӣ менем, пешум бира бояд. Значит, основание ЗАГСа. Основание ЗАГСа, якурес ЭБПФ. Вид на жительство без проблем. О, вид на жительство, ранги паспорт сырф меамера. Ира мон магишта. Не, мебарам. Ха, кан фақат хитон бояд баре, на? На, охи, чӣ охи? Ба, 500 сум даромад, гӯш бурди анҷано. Чӣ? 500 сум як бречка омад. Ба худо? Мегӯм, ки ки